насибаро сиҳатияш иҷоза намедиҳад ки мисли бархе аз дигар дӯстону ҳамсабақон дар моҳи шарифи рамазон рӯза бигирад, вале ӯ аз оғози рӯзадорӣ баробар бо дигарон соатҳо дар дарсу кӯча чизе ба даҳон намебарад то замоне ки ба хона расад. рамазон ман дар кӯча умуман намехӯнам. одамое ки хай мисолан рӯзадора маро мепурсанд ту рӯза неси, ман хеле ин саволда кӯшиш мекунам хеле вай ҷавоб диҳам, хеле откровенно ку ҷавоб напурсо ман рӯза нагирифтагӣ. Ман старатся мекунам камтар худам ами вай бурорам, вай кунам. Хел мебурорад аз ҳамин ҳолат? Аз ҳамин ҳолат аку хай ҳар хел вай мешаваду мегӯям ки хай мегирам, мегӯям ки хай саломатим нест, хай гапа ҳақиқата мегӯям ки хай саломатим нест, наметавонам гирифтам. аксари онҳое ки дар моҳи шарифи рамазон мисли насиба ба далелҳои мухталиф рӯза намедоранд талош мекунанд дар мазҳари ом рӯзахӯр будани худро ошкор накунанд. ҳомила бошамам бемаълум кӯча ба ягон чи хӯрда наметавонам. худман дар назарам ки вай рӯза нагирифтааст, хеле фикр мекунам одамо гуфта озод ҳис карда наметавонам худман. Люди, они держат рузу, им, наверное, им сложно держать, поэтому я тоже как-то немного стесняюсь ходить так по улице и есть, или пить. Даже жвачку не жую. сабаби гарм будани ҳаво, ба сабаби душвор будани кори сохтмонам, на танҳо мо, ҳамаи устоо мақсад рӯза нагирифтан, аз удаи гирифтанашам натонистан бароварда. ҳар кас ҳар хел мефаҳмад ки одаме ки худаш агар кор кардагӣ бошад дар соҳаи сохтмон, албатта ӯ тасаввурот дорад. комрон ҷавоне ки рӯзадор аст мегӯяд дар воқеъ барои як нафари рӯзадор дидани нафаре ки пешаш озод об менӯшаду ғизо мехӯрад мушкил ва нодуруст ҳам ҳаст. рӯзаро нагира ягон сабаб қатъӣ бояд дигарро ҳурмат кунаву вайро бифаҳма ки ба вайо вазбина со одами рӯзадор чӣ хеле як аз дигарро мебинед ягон чӣ хӯрдаст хита дига хис мекунед вай намешавад. рамазон имсол ба гармтарин ва тӯлонитарин рӯзҳои сол рост омад. бино ба пешгӯии ҳавосанҷон ҳарорати ҳаво ҳам дар тоҷикистон дар ин давра боло меравад ва барои рӯзадорон ҳам ин имтиҳони сангин хоҳад буд. рӯҳониён мегӯянд ҳар нафар барои исботи садоқат ва намоиши сабру таҳаммули худ ба парвардигор рӯза мегиранд ва ин нафар набояд дигаронро ки натавонистаанд ин рукни исломро ба ҷо биёранд маломат кунанд. касалиҳои гирифторанд ки онҳо мисол мегиранд ки дар ҳолати нахӯрдан хуруҷ меёбанд. дар ин ҳолатҳо шахс маҷбур аст ки то шифо ёфтанаш ки рӯзаашро бихӯрад. ба назари бад нигоҳ кардан дар кор нест. бояд инсон ҳама вақт мисол мегӯем таҳаммулпазир бошад ва танҳо бо гирифтани рӯза фахр накунад, балки бояд бо тавозун бошад, худдорӣ кунад ҳар гуна озортии инсон. бархе бар ин андешаанд ки дар давлати дунявӣ гирифтани ё нагирифтани рӯза интихоби ҳар як фард аст ва онҳое ки наметавонанд рӯза бигиранд шарт нест ки ин амали хешро пинҳон бидоранд ё аз ин кори худ шарм доранд. инсон бо арзишҳои дунявӣ зиндагӣ мекунад, якуме ки эҳтироми рӯзадорро ба вуҷуд биёрад ва аз ҷумла эҳтироми худашам дошта бошад ки яъне агар талаботи обнӯшӣ дар кӯча дорад оба нӯшад, ҳеҷ гап нест. ин як масалан аз рӯи арзишҳои инсонӣ ягон таҳқир нест нисбати як кас. моҳи рамазон имсол аз 6 июн шурӯъ шуд ва то 5 июл идома хоҳад кард. рӯзҳои аввали рамазон имсол ҳам дар яксар ошхонаву тарабхонаҳои шаҳр баста буд. ахиран шаҳрдори душанбе аз тамоми меҳмонхона ва тарабхонаҳои пойтахт талаб кард ки дар моҳи шарифи рамазон бидуни тағйир дар реҷаи корӣ фаъолият намоянд.